ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. бо манзури нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо хабарҳои ҷиноӣ ва фаъолияти милитсияи суғд шинос менамоем. албатта дар як барномаи кӯтоҳ мо имкон надорем дар хусуси ҳама ҷиноятҳои ба қайд гирифтаи милитсия маълумот диҳем, аммо ҷиноятҳои таъсири васеъи ҷамъиятӣ дошта ҳатман дар барнома инъикос меёбад. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. ошкор гардидани куштори бераҳмона баъди 2 моҳи ҳодиса дар шаҳри Панҷакент. қаллобӣ бо усули классикӣ. марде ки худро корманди милитсия муаррифӣ намуд, дастгир шуд. фаъолияти натиҷабахши милитсия дар самти мусодираи маводи мухаддир. 10 соли маҳбас барои тарафдорӣ ва сафедкунии ақидаи террористӣ. гузориш аз мурофиаи судӣ. боздошти тақаллубкоре ки аз мақомоти таҳқиқу тафтишот пинҳон мешуд. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. нашри пурраи барномаи милитсия хабар медиҳадро рӯзҳои наздик дар YouTube шабакаи пайки суғд пайгирӣ намоед. дар барнома оиди ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ва дигар самтҳои фаъолияти милитсия гузоришҳо ҷой дода шудааст.